Салом ва хуш омадед ба Ахбори Озодӣ. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро имрӯз 2 декабр аз Душанбе ва Прага тақдими шумо мекунем. Дар нашри нави барнома на аз мо мешавад, на аз онҳо. Баҳсу даъвои гурӯҳе аз сокинон дар Душанбе бо ширкати сохтмонӣ барои пули хона 6 моҳ боз идома дорад. Ана вая мега ки то он абре суту судбозӣ мекунед, чӣ кор мекунед, намекунед, одамо ай хидмат наметунед. 8 моҳи зиндагӣ дар таҳхона. Сокинони як деҳаи озодшудаи Украина мегӯянд, низомиёни рус онҳоро азоб дода, молу мулкашонро ғорат кардаанд. Ҳама ҷо расво аст. Ой худоё, ҳар ҷо қадам намонед. Ҳеҷ фикр намекардам, ки рӯзҳо ба чунин ваҳшат қодиранд. Ва дар Тоҷикистон тадбирҳои пешгирӣ аз бемории ҳамагири COVID-19 дубора шадидтар шуд. Хуруҷи беморӣ дар кишварҳои ҳамсоя мояи нигаронии мақомот шудааст. Баҳсу даъвои сокинони як маҳаллаи Душанбе ним сол боз бо ширкати сохтмонӣ идома дорад. Ширкат мехоҳад сокинон хонаҳоро холӣ кунанд, то дар ҷои онҳо бинои дигаре бисозад. Аммо соҳибони манзилҳо мегӯянд, то талабҳояшон иҷро нашавад, ба ҳеҷ ҷой намераванд. Чаро ҳамеша тасмими тахрибу бунёди хонаҳои нав дар Душанбе ба ҷанҷоли байни соҳибони хонаҳову сохтмончиён мепечад? Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ба ин мавзӯъ рӯшанӣ андохтаанд. Маҳаллаи қазоқони шаҳри Душанбе. Ин гурӯҳ сокинон аз эҳтимоли тахриби манзилҳояшон аз сӯи як ширкати сохтмонӣ нигаронанд. Ташвиши онҳо ин аст, ки дар пешорӯи зимистон қарор доранд ва бо вайрон кардани хонаҳояшон рӯшан нест, минбаъд дар чӣ шароите зиндагӣ хоҳанд кард. Талабон ки 8 дар хона, я 3 хона ҳам битя, 2 та як хона. Ба ҳар ди духтарма ҳам шавад, ҳам 5 кӯдаки бачам я 3 хонааш битяд, сарша биғанҷонаохи. Ба қавли сокинон, барои ҳалли мушкилашон ба ҳукумати Душанбе расман муроҷиат кардаанд, вале то ҳол посухе дарёфт накардаанд. Мегӯянд, масъулони ширкати сохтмонии Фарҳоди Ваҳдат пофишорӣ доранд манзилҳоро холӣ кунанд. То он абре гап задан наметонед. Ина моро ҳама халтар зуда. Ҳами мегӯемш, хай ки биёем маслиҳат кунем, ина я замин, я кор мо бинем, хай ҳами розигӣ, ҳамо давлати калон ҳамо хеле розигӣ гуфтагӣ, нагуфтаст кам табгир дангала шука. Ана вая мега ки то он абре суту судбозӣ мекунед, чӣ кор мекунед, намекунед, одамо ай хидмат наметунед ҳеҷ кор. Бар асоси қарори шаҳрдори Душанбе, дар ҷои манзилҳои ин сокинон, ки ҳудуди 30 оиларо ташкил медиҳад, бунёди биноҳои баландошёна дар назар аст. Розӣ кунанд, морам тарафдори ободӣ. Намояндагони ширкати Фарҳоди Ваҳдат аз суҳбат дар рӯбарӯи дурбини Радиои Озодӣ худдорӣ намуданд. Онҳо дар суҳбати телефонӣ гуфтанд, ба баъзе соҳибони манзилҳо то 4000 сомонӣ пули иҷора пешниҳод карданд. Мегӯянд, бахше аз зербиноҳои сокинон худсарона сохта шудааст, ки набояд ҳамчун масоҳати манзил ҳисоб карда шавад. Вале чунин иддаоро сокинон рад карданд. Онҳо санад пешниҳод карданд, ки 10 солаҳо боз дар ин ҷо қонунӣ зиндагӣ доранд. Масъалаи тахриби манзилҳои зист барои сохтмони биноҳои баландошёна, ки бар асоси нақшаи кулли шаҳри Душанбе ё генплан сурат мегирад, тай чанд соли ахир нигарониҳоро ба бор овардааст. Ба назари ҳуқуқшинос Абдураҳмон Шарипов, барои ҳалли чунин баҳсҳо дар баробари идораҳои давлатии нархгузор ниҳодҳои мустақил низ бояд ташкил шаванд, то ҳимоя аз ҳаққи шаҳрвандон ба таври шаффоф сурат гирад. Дар асоси меъёрҳои байналмилалӣ агар гӯем, ширкати сохтмонӣ ва соҳибкор аст. Шаҳрванд аз ҳолати иҷтимоиш вобастагӣ дорад. Вақте ки шаҳрванд манзилашро бартараф мекунад, шаҳрванд ба ҳолати оҷизӣ меафтад, яъне ба ҳолати бехонагӣ. Барои ҳамин соҳибкор бояд ки ҳама ҷуброни зараре ки ба сари соҳибмулк меафтад, бояд ки ҷуброн кунад. Тибқи омори расмӣ, баҳсҳо вобаста ба манзил дар 2 соли ахир зиёд шудааст. Додгоҳҳои кишвар соли гузашта 1411 парванда оид ба кӯчондан аз манзилро баррасӣ карданд, ки назар ба як соли пеш 19% зиёд аст. Барномаро идома медиҳем. Дар ҳоле ки кишварҳои ҳамсояи Тоҷикистон аз сабти даҳҳо ҳолати нави гирифторӣ ба коронавирус хабар медиҳанд ва мақомоти Ӯзбекистон сирояти 141 нафарро дар як рӯз ба ковид тасдиқ карданд, дар Тоҷикистон масъулин мегӯянд, аз оғози сол ягон ҳолати нави сирояти коронавирусро ба қайд нагирифтаанд. Ин ҳам дар ҳолест, ки ахиран бо дастури президент чораҳои беҳдорӣ шадидтар шудаанд. Барот Юсуфӣ ва Сарвинози Рӯҳулло тафсилот медиҳанд. Дар Тоҷикистон тадбирҳои зидди эпидемиологӣ шадидтар шудаанд. Бо дастури Вазорати тандурустӣ дар гузаргоҳҳои марзӣ нафаронеро, ки таби баланд ва ё сулфа доранд, сабти ном ва марказҳои саломатии маҳаллии зисташонро огаҳ мекунанд. Сабаби чунин дастур хуруҷи дигарбораи бемории COVID-19 дар кишварҳои ҳамсоя гуфта мешавад. Масалан, аэропорти шаҳри Душанбеда шабу рӯз ҳам кормандони тиббӣ ҳастанд, ҳам кормандони санитарӣ. Дастур додем, ки термометрияшонам бибинем, чунки ҳам бемории зуком мавсимаш сар шудагӣ аст. Ин тасмими мақомот дар ҳоле гирифта шудааст, ки дар хиёбонҳои Душанбе одамони ниқобдор бештар ба мушоҳида мерасанд. Яке аз онҳо, Суҳробҷон Саидов, мегӯяд, зуком аст ва намехоҳад дигаронро ҳам касал кунад. Оби бинӣ, кам кам нороҳатӣ ҳастай. Аз рӯи эҳтиёт ман ҳамин ниқоба кашидам. Ҳар чизи хинаки нахӯрӣ, одамое ки касаланд, ана маска кунанд дар ҷои ҷамъиятӣ. 3 рӯз пеш раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аз ниҳодҳои давлатӣ хост, ба пешгирӣ аз ҳамагирии COVID-19 омода бошанд. Аз рӯз задани дубораи коронавирус дар Ӯзбекистони ҳамсоя хабар мерасад. Дар Чин чораҳои эҳтиётӣ сабаби эътирозҳои густурда шуданд. Мақомоти Тоҷикистон аз моҳи март ба ин сӯ ягон ҳолати гирифторӣ ба COVID-19-ро сабт накарданд, вале баъзе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ эҳтимоли баргаштани коронавирусро зикр кардаанд. Аз оғози ҳамлаи Русия ба Украина беш аз 13 ҳазор сарбози украинӣ кушта шудаанд. Дар ин бора Михайло Подоляк, яке аз дастёрони президенти Украина, дар суҳбат ба шабакаи телевизионии 24 хабар додааст. Дар зимн, дар манотиқи озодшудаи Украина ҳар рӯз гурӯҳҳои одамонеро ошкор мекунанд, ки ҳангоми ишғоли маҳалли зисташон кушта шудаанд. Чанде пеш як деҳаи дигарро дар вилояти Миколаев озод карданд. Сокинони он мегӯянд, сарбозони рус онҳоро азоб дода, молу мулкашонро ғорат кардаанд. Гузориши Искандари Хоҷа Мирзода дар ин бора аст. Сокинони деҳаи озодшудаи Максимивка дар бораи бераҳмии сарбозони нерӯи таҷовузгари рус қиссаҳои зиёд доранд. Инро бинед, бинед, ҳарфе намеёбам, ки онро шарҳ диҳам. Дар давраи таҷовузи Русия Виталий аз деҳа берун нашуда 8 моҳро дар таҳхона сипарӣ кард. Ман аз онҳо пурсидам, ки чаро ба ин деҳа омадам, чаро шаҳри Миколаевро ишғол намекунам. Дар ин деҳаи камбағали мо чизе нест. Сарбозони рус мегуфтанд, ки ин деҳа не, ин маҳалла ё худ пойгоҳи казакҳо мебошад. Мегирям, забонам мепечад, наметавонам суҳбат кунам. Бинед, ки чӣ кор карданд. Онҳо мегӯянд, ки шуморо фурӯхтанд, ҳамроҳ бо заминатон ба Амрико ва ба Полша фурӯхтанд. Лаънат ба онҳо. Дар замони таҷовузи Русия садҳо сокини деҳа ба ҷойҳои амнтаре фирор карда буданд, аммо Виталий ва ҳамсараш Мила дар миёни 24 нафаре буданд, ки аз деҳа берун нашуданд. Сарбозони рус Виталийро истинтоқ карда буданд. Ҳамсоямон дар телефонаш рақами моро бо номи Виталий Командор ёддошт карда буд. Онҳо шавҳари маро қапида савол доданд, ки ӯ командир ё худ фармондеҳ аст. Онҳо силоҳро ба тарафи ман гардонда, ба сари синам бо қундоқи он зарба заданд. Ман пурсидам, ки чаро маро мезанед. Виталий мероси сарбозони русро нишон медиҳад. Биёед инҷо ба шумо танки воқеиро нишон диҳам. Биёед, ин хеле зебост. Артиши украинӣ онро маҳв кард. Он барои куштани ман омада буд. Ин аст олами рус. Дар ибтидои моҳи ноябр артиши Русия зери фишори сарбозони украинӣ аз деҳаи Максимивка ақибнишинӣ кард. Аснои фирор сарбозони рус хонаҳоро оташ заданд. Мехоҳам бигирям, ҳатто хук ин корро намекунад. Мо дар ин ҷо 40 сол зиндагӣ кардем, ҳамаро дуздиданд. Мария дар давраи таҷовуз аз деҳа хориҷ шуда, ҳамроҳ бо сарбозони украинӣ баргаштааст. Ин хонаро бинед, ин ҳамомро бинед. Инсон чунин корро намекунад. Онҳо мисли ҳайвон ҳастанд. Инҷо барои мерган нардбон монданд. Ин чиркро бинед, ҳама ҷо расво аст. Ой худоё, ҳар ҷо қадам намонед. Ҳеҷ фикр намекардам, ки рӯзҳо ба чунин ваҳшат қодиранд. Хоҳарзодаам дар Русия ба сар мебарад, мисли юриши муғул аст. Сокинони деҳа мегӯянд, ҳангоми ҷангҳо тӯбхонаи украинӣ деҳаро зери оташ қарор дод, то русҳоро аз он берун кунад. Сарбозони украинӣ узр хостанд, ки деҳаамонро ҳадаф қарор дода буданд. Ман гуфтам, ки хонаро таъмир мекунам. Оташи онҳо хеле хуб буд, кори азимеро анҷом доданд. Онҳо сарбозони хеле хуб ҳастанд. Ман худам боми хонаамро таъмир мекунам. Артиши Украина деҳаро оташборон кард, вале ман ба онҳо аҳсан мегӯям, зеро онҳо қаҳрамонанд. Хушҳолам, ки онҳо русҳоро аз деҳа берун карданд. Дар давраи таҷовузи Русия ба хоки Украина даҳҳо деҳа мисли Максимивка тахриб шудааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Маъмурияти дипломатии Ҷон Марк Помершайм, сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон, ба поён расид. Дар рӯзҳои охири фаъолияти сафир дар Душанбе Радиои Озодӣ бо ӯ гуфтугӯе дошт ва Ҷон Помершайм аз кӯмакҳои Амрико ба Тоҷикистон ва озодии матбуоту боздошти хабарнигорон гуфт. Порае аз мусоҳибаи сафирро ҳамроҳ мебинем. Мо ба Тоҷикистон кӯмаки низомӣ мекунем, ки гурӯҳҳои террористӣ аз ин кишвар ва кишварҳои дигари минтақа истифода накунанд. Ин яке аз ҳадафҳои муҳими Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар минтақа аст. Мо барои расидан ба ин ҳадафҳо талошҳои зиёд дорем. Ман метавонам дар бораи баъзе тарҳҳои бузург суҳбат кунам. Дар Айвоҷ бештар аз 100 марзбон ва аъзои оилаи онҳоро бо хона таъмин кардем. Ба Тоҷикистон таҷҳизоти муҳими низомӣ дастрас кардем. Ин тарҳҳо хеле муҳиманд. Мо ҳамкориҳои худро ба муносибатҳои амниятӣ маҳдуд намекунем. Дар бахши иқтисодӣ ва низ ҳамкориҳои хеле мустаҳкам дорем. Дар бахши тандурустӣ барои пешгирии бемории сил, мубориза бар зидди ВИЧ-СПИД низ барномаҳо дорем. Дар соҳаи кишоварзӣ, бахусус дар вилояти Хатлон ва ҳамчунин дар бисёр вилоятҳои дигар ба деҳқонон ва занону духтарон кӯмак мекунем. Барномаҳои таълимӣ дорем. Шояд ҳамаи онҳо ба мисли COVID-19 ва амният масъалаҳои муҳим набошанд, вале онҳо дар робита ба ҳамкориҳои умумии мо зарур ҳастанд, зеро дар тамоми ин масъалаҳо мо соҳаҳои зиёде дорем, ки дар онҳо якҷоя кор мекунем. Ман аз шарикони худ дар Тоҷикистон хеле миннатдорам. Мо соли гузашта 30-солагии муносибатҳои дипломатиро ҷашн гирифтем ва 30 соли ояндаи ин муносибатҳо боз ҳам беҳтар хоҳад буд. Ҷаноби сафир, дар давраи маъмурияти шумо озодии баён ва муроати ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон то куҷо беҳтар шуд ё бадтар? Well, I would start off by saying that the human rights issue, the issue of freedom of the press, freedom of religion, those are very important issues for the United States. Бояд бигӯям, ки масъалаи ҳуқуқи инсон, озодии матбуот ва озодии дин барои Иёлоти Муттаҳида хеле муҳим аст. Чизе ки мо кӯшиш мекунем дар саросари ҷаҳон таблиғ кунем ва албатта дар ин ҷо, дар Тоҷикистон, мо бо ҳукумат муколама дорем. Ҳамаи ин масъалаҳоро мо баррасӣ мекунем. Шумо медонед, ки мо машваратҳои дуҷониба доштем. Ин масъалаҳоро дар ин ҷо, дар Душанбе, баррасӣ кардем ва ман гуфта метавонам, ки дар ин масъалаҳо мушкилоти муайяне ҷой доранд. Баъзе ҳолатҳои сахтеро мебинем, ки бо рӯзноманигорон рух дод ва он нигаронкунанда аст. Мо бо шариконамон нисбати парвандаҳои Абдулло Ғурбатӣ, Далери Эмомалӣ, Улфатхонум Маҳмадшоев ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ҳамкорӣ мекунем. Яъне баъзе аз ин равандҳо ба таври пӯшида сурат мегиранд. Албатта мо нигарон ҳастем, зеро мо бовар дорем ва фикр мекунам, ки мардум дарк мекунанд, ки рӯзноманигорон дар ҷомеа нақши муҳим доранд. Суҳбати комили сафири Амрико ба зудӣ дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳфаҳои мо дар Ютуб, Фейсбук ва Инстаграм нашр мешавад. Бо ҳамин барномаро ба поён мебарем. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва хабарҳои бештарро бо аксу видео дар сомонаи мо ва дар саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм ва Телеграм тамошо кунед. Худо нигаҳдор ва бозам ташаккур.